дар ҳифзи ҷони миллат имрӯз аввалинед. ҳамшираҳои шафқат, зебову нозанинед. аввал шуҷоатонед дар корзори меҳан. ҳошо ки бо шумо монд зуру мадори меҳан. ҷон дар хатар неҳода рӯзу шабон ба коред. ҳаққо ки қаҳрамонед, ҳаққо ки ҷоннисоред. бар ҷони худ бигиред ҳар тири аввалинро. подош чист эй халқ ин ҳиммати баринро. дар ҷодаи пур аз хавф пеш аз шумо касе нест. дар меҳру дар футуват беш аз шумо касе нест. рамзи садоқату раҳм, рамзи вафо шумоед. бар ҷисму ҷони меҳан як муттако шумоед. бо марг дар набардед, ҳаққо ки марди мардед. дорӯи аввалини ҳар ҷони пур зидардед. ҷони наҳифи худро дар рӯи каф ниҳодед. бо нури он ба бемор 100 ҷони тоза додед. нерӯи охиринро бахшида бар маризон худ костед худро дар пайкару дилу ҷон. 100 ҷони рафта баргашт бо шафқату шифотон. подошатон чӣ бошад, подоши бебаҳотон? озурда ҷонатон кош аз ғуссаҳо раҳо бод. подош агар надидед, подош аз худо бод. ин гуна зуру ҳиммат ҳар паҳлавон надорад. ин гуна бонувонро рӯи ҷаҳон надорад. имрӯз чун шумо кист дар ҳифзи ҷони миллат? валло шумо шумоед худ қаҳрамони миллат.